Ҷалби ҷавонону наврасон ба риштаҳои гуногуни варзиш ҷиҳати рушди соҳа мусоидат мекунад. Бо ин мақсад масъулини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 94 деҳаи Ширкенти ҷамоати деҳоти Работ мусобиқаҳои гуногунро миёни шогирдон доир мекунанд. Рӯзи гузашта дар таълимгоҳи мазкур мусобиқаи волейбол байни хонандагони синфҳои 9 ва 11 муассисаи таълимии рақами 94 доир шуд. Ин мусобиқа ба ифтихори солгарди навбатии рӯзи ғалаба барпо гашт. Ман сарвари муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 94 Муродова мебошам. Дар муассисаи мо 400 нафар хонандагон таҳсил мекунанд, ки аз онҳо 186 нафарашон духтарҳо мебошанд. Мо барои рушди соҳаи варзиш кӯшишҳо ба харҷ медиҳем. Мана имсол сохтмони майдончаи варзиширо ба роҳ мондаем. Мана имрӯз шоҳид шудаед, ки мо бахшида ба иди ғалаба мусобиқаи варзишии волейбол байни хонандагони синфҳои 9 11 ташкил намудаем. Ба ғайр аз ин, хонандагони мо дар мусобиқаҳои варзишӣ байни муассисаҳои ноҳия фаъолона иштирок мекунанд. Қобили тазаккур аст, ки шогирдони ин таълимгоҳ зимни мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ дар миёни дигар таълимгоҳҳо фаъолона иштирок мекунанд. Бахшида ба рӯзи ғалаба чорабиниҳои варзишӣ мо дар муассиса гузаронда истодаем. Дар байни 6 даста дар ҳозир бозӣ карда истодаанд. Дар байни ҷавонон бисёр фаъолияти хуб доранд ҷавонои муассисаи мо. Мо дар оянда ният дорем, ки хонандаҳои мо ба хуллаҳои баланди варзишӣ мерасанд. Масъулини муассисаи номбурда ҷиҳати ҷалби бештари ҷавонон ба варзиш оянда низ чунин мусобиқаҳоро бештар доир месозанд. Онҳо ният доранд, ки ба наздикӣ мусобиқаи футболро миёни хонандагон барпо карда, шавқу ҳаваси бачаҳоро нисбати ин ва дигар намудҳои варзиш бештар созанд.